ду шаҳрванди Тоҷикистон ба радиои Озодӣ гуфтанд, мақомоти Русия ҳангоми таҳияи санадҳои будубош онҳоро маҷбур карданд, ки қарордоди ҳарбӣ имзо кунанд ва барои ҷанг ба Украина раванд. вақте онҳо рад карданд, яке шадидан шиканҷа ва маъюб карда шуд ва дигаре бо айбномаи сохта аз Русия ихроҷ гардид. ба Анвар дар боздоштгоҳи муваққатии Сахарова пешниҳоди рафтан ба ҷанги зидди Украинаро доданд. Adel yar mahkamon kan abdar rüzgar da hoca Ramadan var bargu imzamon uftum namironam isse suka uftum khama namiram uftum amsuki khesan ufki tazwon rozi mekini guftar zadan چرا باید امضا میکردی شما؟ کاغذ اوکراین که شما میخواید جنگ رو ما افت من نمیرم آیا و مادر تنها دارم کجا میرم رو پاس муҳоҷири дигар Мансур Ҳоҷиеви 30 сола мегӯяд, бо мақсади фиристодани ӯ ба ҷанги Украина идораи муҳоҷирати ноҳияи Свердловски шаҳри Перм ҳуҷҷатҳояшро рад кард. Документи переселения доштам, бояд РВП гирифтагӣ будам соли гузашта. Имсол бояд мерафтам, бояд паспорт подават мекардам, чи гражданствои Россия бояд мегирифтам. 12 сентябр аввал ман рафтам документам подават кардам ба гирифтани гражданства. Соответственно, дар аввал онҳо документи мара нахостанд қабул кунанд. Гуфтанд ки шумо бояд контракт подписат кунед барои ҷанг рафтан. Ман гуфтам ки ман контракт подписат намекунам. Агар негуфтанд мо документи шуморо қабул намекунем ба гражданство. Ман гуфтам ки ба основании чиво шумо документи мара қабул намекунед. Соответственно, ӯ гуфтанд ки приказ омадагӣ. Анвар мегӯяд, дидааст ки чанд нафари дигарро низ барои саркашӣ аз рафтан ба ҷанги Украина шиканҷа карданд. худи ӯ бар асари латукуб маълул шудааст. мақсад ман маъибодам миёнуда бисёри баъд заданам шавуфтум назанем уздувондирӯзигу бисёр кади хесан заданам агар ман ҳеҷ нафта будам хесан задан мара чанд каси дига буда уҷа задан баъд рӯзи чи ҳаму 17 рӯз баъд гирифтан клуб роимон кардам тамом 5 соли депорт мон кардам гуфтам 5 соли пушти паспортумонда задан роимон кардам. Мансур Ҳоҷиев мегӯяд, пас аз саркашиаш аз имзои қарордоди ҳарбӣ ӯро ба истеъмоли маводи мухаддир айбдор карданд. рӯзи 26 бо занг заданд аз ҳамон Адели Фемес, як одаме ки ҳамон специалист аз шаҳри Перм, бале, дар ҳамон Холмогорская 6 бо фарёдум кардан, бо ман хестам омадам. Баъд дар онҷо гуфтанд ки хайф письменном виде ягон чӣ мекунем ҳамсӯҳбат мешавем, хай ҳамсӯҳбат шудем, баъд гуфтанд инҷо имзо мон хай гирифтам имзо кардам ки баъд гуфтанд шуд тамом метавонед биравед ки яке ҳамон 4 кормандони ҳами формаи военӣ доштанд дар омадан на ягон савол додан на ягон чиз ҳами сразу нарушникора чӣ кардану мара бурдан карочи маҳкам маска қатӣ ягон чиз нагуфтанд. Ами гирифтан бурдан дар дорони мошин мара партофтан ангами гуспанда мепартои ку ам хали дастарам мақсад салафана кашидан дар дастон нарушник бурдан ҷангал дар ҷангал мара задан карочи ба электрошокеро задан ба по задан ба даст задан мақсад ман гуфтам барои чӣ хел мекунед шумо гуфтанд ки ягон савол натей ҳам чизе ки мо мегӯем карочи ту бояд ҳамун кора кунӣ тамом. Мансур дар ниҳоят таҳти шиканҷаи шадид истеъмоли маводи мухаддирро ба гардан гирифта, вале талошҳои баъдии ӯ барои исботи бегуноҳиаш дар додгоҳ натиҷа надод. мавқеи додгоҳ ва мақомоти полиси Свердловски ба ин иддаои Мансур ва назари мудирияти Сахарова ба гуфтаи Анвар маълум нест. дар тамосҳои ба такрори мо аз ин идораҳо посух надоданд. дар нусхаи қарори додгоҳи ноҳияи Свердловски шаҳри Перм навишта шудааст, ки пулис Мансурро ба гумони истифодаи маводи мухаддир дастгир кардааст. тибқи ин санади расмӣ, пулис замоне ин ҷавонро боздошт намудааст, ки ӯ зери таъсири маводи мухаддир қарор доштааст, вале пофишорӣ намуда аз муоинаи тиббӣ сарпечӣ кардааст. иддаое ки Мансур беасос медонад. вай хостори чунин ташхис буд, вале он гузаронида нашуд. вақте ки ту мебинӣ ки дар ҳаққи ту ноҳаққӣ мешавад, аз он ҷо соответственно дили ту хунук мешавад аз ин давлат. токунун даҳо шаҳрванди Тоҷикистон ба таври қарордодӣ ваъдаи озодӣ аз зиндон ё дарёфти осони шаҳрвандии Русия ба майдони ҷанг бурда шуданд. хабари марги даҳо нафари онҳо расонаӣ шуд, аммо шумораи дақиқе дар даст нест. ҷониби Тоҷикистон ба ҷуз он ки аз шаҳрвандон хостааст дар ҷангҳои бегона ширкат накунанд, дар мавриди даргирӣ дар Украина ва ё иштироки зодагони кишвар дар он паёму иттилои возеҳ надодааст.